бародарам маро ҷамъ карда гуфт, ки ту ӯ духтарро намешиносӣ. Чӣ хел ту бо ӯ зиндагӣ мекунӣ? Шояд ӯ мард бошад, зан не. Ман ба ӯ ҳамашро фаҳмондам, гуфтам ман аз роҳам намегардам. Ба сӯи Алмата сафар кардам. Жанна маро пешвоз гирифт. Шабро рӯз кардем дар хонаи Жанна ва пагоҳ бошад ба масҷид рафта никоҳ кардем. Ҳамчун Фарҳоду Ширин 1 сол бо якдигар зиндагӣ мекардем. Вақте ки даромади ман суст шуд, Жанна бо ман ҳар рӯз ҷанг мекард. Ва ӯ фикр мекард, ки ман ба ягон ҷо рафта наметавонам ва ҳеҷ касам надорам. Қаҳр карда аз хона баромадам. Дар автобус нишаста рафтан гирифтам. Худам намедонистам ба куҷо меравам. Аз пешам як масҷиде баромад. Аз имомаш иҷозат гирифта мехостам, ки шабро дар он ҷо рӯз кунам. Вақте ки ҳамаи намозро хондем, одамҳо рафтанд, мо танҳо мондем бо имоми масҷид ва аз ӯ иҷозат гирифтем, ки дар он ҷо истам. Иҷозаташро гирифтам ва мо танҳо будем. Ӯ ба ман нақлҳовие мекард. Соат нисфи шаб шуд ва ӯ ба ман гуфт, ки метавонем ба як хонае равем. Аз масҷид он қадар дуре набуд. Дар он ҷо метавонӣ, гуфт, хоб равӣ. Вақте ки мо танҳо мондем, имомбача ба ман гуфт, ки биё ҳамхобагӣ мекунем. Ва ман беҳад тарсидам. Гуфтам, ту имоми масҷид ҳастӣ. Давоми ҳамин қиссаро ҳамчун пост метавонед дар саҳифаи ман хонед.